Ассалому алайкум мардуми тоҷикзамин. имрӯз мо тавонистем ки дар маҳракаҳои гӯштингирӣ ба гӯштини греплинг, ман худам Рамазон Ҷумаев ҳастам. ман тоҷик ҳастам, аз Тоҷикистон, аз Бадахшон, аз ноҳияи Ванҷ. ман худоро шукрона мекунам ки имрӯз дар ин маҳрака ман зудаиси тоҷик ҳастам. дар ин намуди гӯштин ман бори аввал иштирок мекунам. дар намуди гӯштини греплинг ман тавонистам дар якум муҳорибае ки ман омадам сазовори ҷои якум шудам. шукронаи худо мекунам ки худованд барои ман ин қадар шансора дод ва гуфтаниам ки ман аз хурдиам устодам Қаноатов Хушвақтчо аз хурдиам маро аз кӯча гирифта дарсу тамринҳони фарзандонаи хеш дӯст дошта маро фарзандвор карон карда ҳамчун як устоди дар куҷое бошам набошам шуморо ёд мекунам ва дӯстдори шумо ҳастам устодам ва устоди ман Ҳукуматов Рауф. шуморо аз самими дил, аз қалби ҷисму ҷон ҳазор раҳмат мегӯям ки шумо маро дарсу тамринҳои хуб додед ва Расул Боқиевро ҳазор раҳмат мегӯям ки ин устодон барои мо тавонистанд мо насли навраси тоҷикро таълиму тарбияи варзишӣ дода моро тайёр карданд. ва алахусус дар ин ҷо ман яке аз ҷавони хушҳол ҳастам ки ман чемпиони ҳамин мусобиқа дар вазни 84 кило шудам ва шукронаи худо ки хеле аз сазоворҳои гӯштингирии ҷудо дорам ва гӯштингириҳои ММА иншоалло дар оянда наздик ният дорам ки баромад кунам. ҳазор раҳмат барои бародароне ки дар ин ҷо маҳфилҳои хуб шикоидану барои Иди Нур бародарои Бадахшон маҳракаҳои хеле тозаву торо дилрабо ва хеле ҳама шароитҳои насхати моро дастгирӣ карданд то тавонем ки байрақи Тоҷикистонро ҳама вақт баланд партафишон кунем. дар ҷисму қалбу ҷони мо ҷавонҳон ин аст ки ҳама вақт ояндаи ватанро бунёд кунем. дар куҷое бошем набошем қалбу ҷисму ҷони мо барои ватан зору хор нест. ишқи ватан дар дили мо ҷӯш мезанад. мо ҷавонҳон асли наврас камари мардонавории хешро метавонем ки баланд бибандем, маҳкам бибандем ки то номи тоҷикро дар тамоми дунё муаррифӣ кунем. фарзанди тоҷик ҳастам, аз Бадахшон ҳастам, аз ноҳияи Ванҷ ҳастам. фахр мекунам ки тоҷик ҳастам. бо тоҷик буданам фахр мекунам. бародарони тоҷик дар куҷое бошед набошед, дур аз ватану дур аз модару падар бошед, худатонро эҳтиёт кунед. ба варзиш қадам бизанед. варзиш гарави саломатӣ мегӯянд. дӯстатон дорам аз самими қалб. саломат бошед. раҳмат.